برادرو карпати тоза карпат ҳай бародаро. дуюм гусалашай гусалаш ғуноҷинча не гусалачашай бародаро. гусалачаш як моҳаш дагай як моҳа ғуноҷинчай тоза карпат ҳай бародаро. хушу тамошо кунед гов гови нағзай масъалаи аҳливу осонҷӯшида гап нестай. ҳозир меҷӯшем бинед чҳор чочи осонҷӯш дорад масъалаи аҳлиш ку 100%. кида маъқул бошад бародаро занг зане иншоалло муомила мекунем. гоҳ ҳамин қадар мешавад карпат ҳамин қадар мешавад. ин карпат ҳай ҳозир ай қафои гов нишон метем болош да хов кунӣ мешавад. ина як қафош ҳай бародаро. қафои гов гова паҳмиш. ин гусалачаш бародаро ғуноҷини якумзои якум гусалашай тоза чорнапёстрай бародаро. гусалачаи буралаи тоза зоидагиай я чоча гусалаш заметем ай се чочуш 15 литр шир дорад бародаро. 15 литр шир ба гарантишай. гова ҳозир ҷӯшиданош ҳам мебинед раҳравӣ гов ба ҳама тарафай. ранги фанта мебурад ҷӯшиданош. тамошо кунем бародаро гов картинка говай. гов ай зиёд намешавад бародаро. гусалачаш буқачай тоза бурала зоидагиай. бурала яъне ки ай сементал буқа рафтагиай буралаи тоза зоидагиай. гова я усу каше раҳравиёша. гова хушрӯ тамошо кунем бародаро. гардоне я вақта синашай бародаро кида маъқул боша занг зане иншоалло муомила мекунем. литр шир гаранти бародаро. сементали сеюмзӯй тоза сементалай бародаро. сеюм гусалашай нав зоидагия гусалаи ғуноҷинча карагиай. инаи ғуноҷинча гусалашашай тоза сементал бародаро. ҳозир ҷӯшиданош ҳам мебинед 15 литр шир ба гаранти бародаро. 15 литр шир дорад. гусалаш ғуноҷинча бародаро. ин масъалаи ҷӯшидан. гова раҳ мегардоне хушу тамошо кунед. кида маъқул боша занг зане иншоалло муомила мекунем.